салом дӯстон, тӯли чанд рӯз аст ки дар шабакаи Инстаграм мардум ин суратро муҳокима доранд. баъзеҳо бовар доранд ки Роналдо ба ҳаҷ рафт ва баъзеҳо мегӯянд ин фотошоп аст. ютуб-канали Хун дурӯғ ё рост будани ин суратро аниқ кард. биёед сабабҳои дурӯғ будани ин суратро ба шумо мефаҳмонем. якум, ин дасти Роналду нест. ба ин сурати дасти чап буда хуб аҳамият диҳед ва ба сурати дасти рост буда низ хуб аҳамият диҳед. ин дасти ҳақиқии Роналдо аст. дуввум, сурате ки фотошоп шудааст, мо нусхаи аслиаш, яъне оригиналашро ёфтем. ин сурати чанд рӯз пешинаи Роналдо аст. хуб аҳамият диҳед. сеюм, агар Роналдо исломро мепазируфт, дар инстаграми худ хабар медод, на ин ки аввал ҳама хабардор бошанд, баъд Роналдо. наворҳо дар пешанд. обуна шавед. ба номи худованди бахшандаи меҳрубон. мо дар ин ҷо чандин намуди доруҳо дорем ба монанди доруҳои ҳафтгиёҳ, шароби ноб, малҳами сурхиёнӣ ва дигар доруҳо. доруҳои табобатии мо барои фишори хун, бефарзандӣ, саратон, зоб, асаб, сариаз, бемориҳои меъдавруда ва дигар бемориҳо мебошанд. ҳар як чизе ки мо мефаҳмем арзон, дастрас, чизе ки он гули гиёҳӣ аст, дар ватани азизамон Тоҷикистони азиз парвариш карда мешавад, дар кӯҳу биёбонҳои Тоҷикистон мерӯяд. аз ҳама беҳтарин аст. шумо фақат занг занед, мо доруро бурда мерасонем. бурда расонидан дар шаҳри Душанбе бепул.